Расман муҳориба дар вазни 61 кг байни Умар Нурмагомедов бо рекорди 14-0 ва Нед Менис бо рекорди 14-1 рӯзи 26 июн дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Майкл Чендлер гуфт ки UFC кори дуруст карданд вақте ки камарбандро аз Чарлз Оливейра гирифтанд. бале, ман фикр мекунам ки ин кори дуруст буд, чунки шахсан худи ман вазнкамкуниро ҷиддӣ қабул мекунам ва барои ман фарқ надорад ки тарозу вайрон аст ё ягон чизи дигар. як журналисти бразилӣ назди мо омад ва гуфт ки эй, тарозу вайрон буд ва ман мехоҳам ки ту дар ин бора фикрҳои худро баён кунӣ. ман дар ҷавоб гуфтам ки не, ман набояд ки оиди тарозу ва вазн бо ту гап занам. тарозу тарозу аст, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунам ки Чарлз Оливейра пеш аз муҳориба бо Ҷастин Гейҷи вазни даркориро карда натавонист ва аз ҳамин сабаб камарбандро аз ӯ гирифтанд. баъди турнир бисёри ҷангварро гуфтанд ки ҳамон рӯз тарозу вайрон буд ва Дана Вайт эълон кард ки акнун дар назди тарозу посбон мемонанд ва кӯшиш мекунанд ки дигар чунин корҳо рух надиҳад. имрӯз бисёри сомонаҳои хабарии варзишӣ аз муҳорибаи Ҳамза Чимаев ва Нейт Диас хабар дода истоданд. аз рӯи ин овозаҳо ҳар дуи ҷангварҳо бо сухан розигии худро доданд. ин муҳориба айни замон дар коркар қарор дорад ва агар ки ташкилоти UFC бо ҷангварҳо маслиҳат карда тавонанд, пас ин муҳориба рӯзи 20 август дар турнири UFC 278 баргузор мегардад ва ин муҳорибаи 5 раунда дар вазни нимиёна хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки айни замон Ҳамза Чимаев дар рейтинги вазни нимиёна дар ҷои сеюм қарор дорад. Нейт Диас боша ҳатто дар топ 15 нест. Нейт Диас 2 мағлубияти пайдарҳам дорад, Ҳамза Чимаев боша 5 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ҳамчунин бояд қайд кард ки аз рӯи шартнома ин охирон муҳорибаи Нейт дар ташкилоти UFC мешавад ва худи Нейт Диас чанд маротиба эълон кард ки аз UFC рафтан мехоҳад. дӯстон, ба фикри шумо ташкилоти UFC ин муҳорибаро ташкил карда Нейтро ҷазо доданд ё ин ки ин муҳорибаи баробар мешавад? ҳатман фикроятонро нависед, мо боша мегзарем ба дигар хабар. 11-ум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев ки дар зали Сенфорд ММА бо ҳамроҳии Майкл Чендлер, Лоиқ Раҷабов, Гилберт Биён, Шавқат Раҳмонов ва дигар ҷангварҳо тамрин мекунад, гуфт ки кадоме аз ин варзишгарҳо ба ӯ спарингҳои вазнин медиҳад. яке аз онҳо Лоиқ Раҷабов, дукарата финалисти PFL аз Тоҷикистон. ӯ гӯштинги хеле хуб дорад ва ӯ хеле бақувват аст, ҷисмонӣ хеле бақувват аст. ӯ бо ма гӯштинг мегирад ва маро ба замин меафтонад. ма ба по мехезам ва ӯ маро боз меафтонад ва ин чиз барои ма хуб аст. ва боз як варзигари бразилии дигар кидастони дароз дорад. ма бо ӯ дар стойка кор мекунам ва ӯ низ хеле сахт аст ва боз ҳаст дигар ҷангварҳое ки ман номҳои онҳоро намедонам, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки аз рӯи овозаҳо Рафаэл Физиев муҳорибаи навбатии худро зидди Рафаэл дос Сантос рӯзи 10 июл дар турнири UFC Fight Night мегзаронад. оиди Лоиқ Раҷабов бошад, ҳозираш на маълумоти аниқ нест ки ӯ муҳорибаи навбатии худро кай ва дар кадом ташкилот мегзаронад. барои ҳамин интизор мешавем. ҳамин ки ягон маълумот пайдо шуд, мо ҳатман пешкаш шумо мекунем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки агар муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра баргузор гарда, чӣ гуна ба анҷом мерасад. прогнози ма дар ин муҳориба чунин аст. ин муҳориба дери дер 3 раунди идома медиҳад. муҳим нест ки Чарлз Оливейра чӣ қадар ҷангвари сахт аст. Ислам аз ӯ сахттар аст. ин суханҳоро дар ёд гирен. Махачев Оливейраро дар давоми 3 раунд шикаст медиҳад, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, шумо бо ин прогнози Ҳабиб Нурмагомедов розӣ ҳастен ё не? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.